мегум аҷаб давру замон шуд. чизои боарзӣ шудан бебаҳо ва чизои беарзӣ шудан гаронбаҳо. шарму ҳаё айбайн рафт. шӯҳрат шуд болотар аз обуро. номусам буковӣ дар ҳар кас нест. ҳама барои зиндагии худаш талош кард. охир фикр мекунӣ дарди ту барои як кас муҳимае ки пешашда баълаам қисса мекунӣ? на беғам дарди ғамдора медона, на пулдор қадри бепула, на солим қадри беморава, на сер қадри гушнара. охи гиря пеши ҳамада қашанг нест ба ҷоз худованд. мо хелиҳоро барои инсон буданшон бовар кардем. мегӯм амо касое ки хитон бадбахтен ҳадди ақал хушбахти дигароро барҳам назанен. бигзорен ки як нафари дигарам ай хушбахти худаш лаззат бибарад. парвардигор ҳамаро ҳидоят мекуна, не ки касое ки ҳидоят нашудан баъдан мегзорашон ба ҳоли худшон. ай пушти якдигар кам гап занем. охир душманирам рӯбарӯ буданаш қашангай. як шери пурсукут бош, як уқоби баландпарвоза, як инсони комил. дигаш муҳим нест. мо бадтарин гуноҳҳоро кардем. вақте ки ҷавоб додем гуфтем имтиҳонаи худованд моро дӯст медорад. на ҳар мушкили имтиҳонай гоҳи ҷавоби гуноҳотай. аз ин хотир аз ангушт кардан ба тарафи дигаро гуноҳҳои худта бишморӣ и беҳтарай.